шабакаҳои иҷтимоӣ ҳарчи бештар хонанда ва шунавандаҳои расонаҳои хабариро аз худ намуда кори хабарнигорону васоити ахбори оммаро ҳам ба чолиш рӯбарӯ мекунанд. Ин нигаронӣ ахиран дар ҳамоиши байналмилалӣ оид ба фаъолияти расонаҳо дар фазои рақамӣ ва таҳдидҳо ба он садо дод. Азамат Тинаев, таҳлилгар аз Қирғизистон, мегӯяд рушди босуръати технология ва истифодаи васеъи телефону планшетҳо ҳар як нафарро ба журналисти мардумӣ табдил додааст ва аз як тараф ба назари ӯ ин кори рӯзноманигорро сабуктар мекунад, аммо аз сӯи дигар ин ҳолат талабот ва эътимод ба кори расонаҳоро то ҷое коҳиш хоҳад дод. Дело в том, что гап сари он аст ки хонанда ва тамошобин маълумоти босифат ва бо тавозун мехоҳад. ҳоло мо вазъи баръаксро мебинем. ҳамкасбони мо аз хабару овозае дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашршуда истифода мекунанд ва талош мекунанд ҳарчи зудтар онро дар расонаҳои худ пахш кунанд. аммо соҳибрасонаҳо ба ин андеша розӣ нестанд ва мегӯянд замон ва шароит қолаби журналистикаро тағйир додааст ва бо таваҷҷӯҳ ба сайр истифода будани шабакаҳои иҷтимоӣ онҳо ҳам талош мекунанд ин шабакаҳоро чун як сарчашмаи иттилоотӣ ва ҳам барои зиёд кардани шумори муштариёну нуфузи худ истифода баранд. Дина Маслова, раҳбари сомонаи хабарии Заноза КГ, ки дар Қирғизистон ҳамарӯза аз ин саҳфа беш аз 30 000 нафар дидан мекардааст, мегӯяд 95% хонандаҳо ба саҳфаи онҳо аз тариқи шабакаи иҷтимоии Facebook ворид мешаванд. Вот и хотелось бы просто отдельно рассказать про нашу эпопею на Facebook. То есть если все одамон аз тариқи пост ё хабарҳое ки дар фейсбук гузошта мешаванд ба сомона ворид мешаванд ва мо ҳам ҳоло ба тарҳи саҳифаи аслии худ аҳамият намедиҳем. Сомонаи мо аз як саҳифаи оддӣ бо хабару акс иборат аст. мо тамоми талошамонро ба шабакаҳо равона мекунем. роҳҳои мухталифи ҷалби хонандаҳоро аз ин тариқ ба сомонаи худ месанҷем. дар тоҷикистон вобаста ба басташавии шабакаҳои иҷтимоӣ ва бархурд бо расонаҳо вазъ каме фарқ мекунад. Зебо Тоҷибоева, сардабири нашрияи Азия Плюс, дар ҳамоиши байналмилалӣ оид ба васоити ахбори омма дар фазои рақамӣ аз таҷрибаи ин расона ва нақши шабакаҳои иҷтимоӣ мисол оварда гуфт ба далели мушкил будани дарёфти иттилоъ аз сохторҳои давлатӣ дар Тоҷикистон баъзан фейсбук барои онҳо ягона манбаъ барои гирифтани маълумоти фаврӣ аст. Facebook, соответственно, заблокирован. Несмотря на это, у нас барои расонидани маълумоте ки мо пайдо кардаем, Facebook ягона сарчашма боқӣ мемонад. зеро дастрасӣ ба саҳфаи мо маҳдуд аст ва ворид шудан аз тариқи барномаҳои сайтчикан харҷи зиёдатӣ мехоҳад. барои истифодабарандаҳо осону қулайтар аст ки дар як шабака монда тамоми хабарҳоро аз он ҷо дастрас кунанд. ба гуфтаи хонум Тоҷибоева, бо вуҷуди ин маҳдудсозиҳо 20 000 корбари доимии саҳфаи Азия Плюс аз тариқи фейсбук аз ин расона истифода мекунанд. вале Нуриддин Қаршибоев, раиси анҷумани миллии расонаҳои мустақили Тоҷикистон, зимни суҳбат аз истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷониби хабарнигорон гуфт, дар воқеъ дар Тоҷикистон баъзан хабарнигорон ба шабакаҳои иҷтимоӣ чун як сарчашмаи иттилоъ бархурд мекунанд ва мавзӯъҳои ин шабакаро пайгирӣ мекунанд. ба таъкиди ӯ дар ин самт бояд хабарнигор хеле эҳтиёткор бошад. дар Тоҷикистон як таҷрибаи талх ҳам буд ки аз хабаре ки дар фейсбук нашр шуда буд онро аз он истифода карда дар як нашрия мавод омода кардан ва ин мавод боиси даъвои судӣ шуд ва дар суд дар мурофии судӣ нашрия натавонист исбот кунад ки сарчашмааш мӯътамад аст ва он факту рақамҳое ки дар ин хабари фейсбукӣ омода буд тасдиқи худро наёфтанд. баҳсҳо атрофи таъсири шабакаҳои иҷтимоӣ ба кори расонаҳо дар ҳолест ки пажӯҳишҳо муайян кардаанд дар 5 соли ахир бо рушди интернет матбуоти Тоҷикистон нисфе аз муштариёни худро аз даст додааст. дар зимн намоиши байналмилалии васоити ахбори омма дар фазои рақамӣ ва таҳдиду имкониятҳо рӯзи 22 сентябр дар Тоҷикистон ба кори худ шурӯъ кард ва дар он хабарнигорону сардабирон аз кишварҳои Осиёи марказӣ, Русия, Украина ва Аврупо ширкат доранд. дар ин намоиш дар баробари баррасии мушкилоту таҳдидҳо ба матбуот ҳамчунин тарҳи хабарии Осиёи марказӣ, Радиои Озодӣ чун як намунаи ҳамкории байни расонаҳои кишварҳои минтақа муаррифӣ шуд.